Ассалому алейкум, бардорои азиз, апа модаро, хушомадед ба канали Авиакасаи Толибов. Имрӯз 24 феврали соли 2025. Хоб бозам як соати дигар дар эфир ҳастем. Бардорои азиз, аз нархи навои билетҳо шуморо бохабар мекунем. Марамад нафаре ки метавонем омада дар эфир иштирок мекунем, саволотон тиен, савол ҷавоб мекунем. Нафаре ки дар эфир иштирок карда наметавонем, бардорои азиз, номере ки дар рӯи экран дидесем WhatsApp аст. Шумо метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед, нархи навои билетҳо метавонед пурсен. Ба тамоми рӯи дунё, бардорои азиз, билет ҳаст, электронный билет мешавад. Фақат ки ба воситаи WhatsApp мегирем билетотона. шумо фақат сурати загранпаспорт мекунед, халос, мо билетотона гирифта оформ кардан мегирем. Бардоро марамат кунед, рӯин дар эфир иштирок кунед, савол ҷавоб мекунем. Бардоро ва дастгириёрам фаромӯш намекунем. Бародарҷоно, нафаре ки дохил мешен, як дуна лайкотона бигзорен. ина мо дар эфир ҳастем. Бардоро дурӯин савол ҷавоб кунем. нархи навои билета шумода гап занем. Бародарҷоно, то моҳи апрела, бардорои азиз, билет ҳастай баромадагиай нархномаш метавонем пурсем. Апрелам ҳаст, майдам ҳаст, яхе рейсо ҳастай. Бардоро каседа ки интерес набошад, марамат кунем. Билетҳои ай Тоҷикистон омаданам, бардорои азиз, метавонем гирем. бисёри бардоро мепурсанд ки авсун гирем, масалан инҷа бигирем, омада метавонанд. ихела мешавад. Бардоро ай ҳамиси мегирем, омадан мегирам. ихе вариантҳорам ҳастай. марамат бародарҷоно, саволотон бошад пешниҳод кунед. билети арзон ба тарафи Тоҷикистона, бардоро Шеремет ва Бухтар ҳастай. хела бигем арзон шидагиай. моҳи марда 9300 шидагиай, 8600 ҳастай. аввалои марда Шеремет ва Бухтар хела бо арзонтар шидагиай. Бардоро дигар нафаре ки вариантҳои Узбекистон медиден, шумо метавонед Тоҷикистон бигирем билет. ай Шеремет ва ҳастай билет 9500 мақсад то 8800 ҳам хел билет меёвем дар моҳи ҳамин аввалои марда. аввалои моҳи марда Шеремет ва Бухтар метавонем бигирем. то ин нархҳо фақат ҳамин рӯза, бардоро, дахолат дорад. пага бо метавонад нарх дигар шавад. салому алейкум брат Дамадидов, моҳи апрел 16 душанбе чанд сум аст Сомон Айр? хуб, алейкум салом барда Дамадидов, душанбе 16 апрел. апрел да Дамадидов, душанбе. озяде хабарда. Так, 25000 рублай ҳозирашда. Дамадидов, душанбе, моҳи апрелда 25000 рублей мешавад. ҳозирашда ҳамин хай. то учена агар ждат кинед, бо али шиданша мумкина ё қимат мешавад, ё бо арзон мешавад. бардар мақсад ҳозирашда ҳамин метавонед ҳозир бигиред. касе ки ҳамин моҳи апрела хоҳиш дора метавонад бардоро бигирад, ки ҷое ки набошад. масад шумо метавонед 2 моҳ пешакӣ, 3 моҳ пешакӣ билетона гирифта монед. исмоил, билет 1 март. як кӯдаки 5 сола, як кӯдаки 9 сола, як одами калон. Дамадидов клуб. нашуд багаж гап захтай. багаж бародар Дамадидов клуб 23 кило багаж дорад.
10 кило ручной дорад. Якми марда Дамадидов Кулоб. Озӣ мебинем якми мард якда 5 сола, як 9 сола. 5 сола 9 сола як одами калон Дамадидов Кулоб. Бародарҷон, ҳар сеш ҳамин се одаме ки ҳастанд кӯдакҳоро метавонанд 23 килои багаж бигиранд, 10 килои ручной мегиранд, сетаи мақсад сета мешад, хулас ҳам се нафарда. Так, нархш бошад бародарҷон ози 33300 рубле мешад якми марда Дамадидов Кулоб. 33300 рубле мешад се нафар. Мавзуна Малаева салом додарҷон, 16 марта мегуфтен душанбе Челябинск. Ва алейкум салом. Душанбе ба Челябинска 16 март. Ози мегим апа. Душанбе Челябинск 16 марта. Так, 23000 рублей. Яъне ки ай Тоҷикистон омадана дар назар дорем. Так, 23000 рубл мешад. 16 марта. Бародарҷоно, лайка бимонен. Лайкҳоро дариқ надорен, жалет накунен. Нафаре ки тамошо мекунен, лайкотона ҳатман бигузорен. 22 так 17 22 800 ай душанбе ба Челябинска 17 марта. Салом алейкум, Бохтар Шереметова 27 январ чанд сумай. О бача, и бародармон дар моҳи январ рис када монда. Бародарҷон, январ гузашт ку хеле шид январа. Умар, салом алейкум бародар. хоб омади моҳи шарифи Рамазона ба ҳаматон муборак буд мегем. Ва алейкум салом Раҳмат ака, шумода муборак бошад моҳи шарифи Рамазон. Шумода муборак бошад бародарҷон. Одинаев, салом алейкум. Нархи билети Шереметова ахири март чанд сум? Саломат бошед. Шереметова ба киҷора бародарҷон? Одинаев, Шереметова ба киҷора бародар? Нагуфтен Москва. Бохтара дар назар дорен ё Бохтар Москвара бародар? Шамс 2 марта Бенян Жуковский Душанбе. Хоб, алейкум салом бародар Шамс. Хуш омадед. 2 марта Жуковский Душанбе. 2 марта Жуковский Душанбе. 12700 рубл мешад бародар. 2 марта. Рома, сем лайка биги. Раҳмат ака. Раҳмат бародар. 27 феврал дар назар дошта мега. Хоб, 27 феврал ки бошад, боз як дақиқа бародарҷон. Сообщениятон удалид шидагия 27 феврал. Киҷора нависта буден ака, я бо дига нависен сообщениятона удалид карден ё чихе карден ки удалид шидай. Ай сар нависен киҷора пурсида буден. Озӣ мебинем 27 феврал ки бошад, ҳамин се рӯз пас мешад. Бародарои азиз, нафаре ки нав омаден, агар хабар надошта бошем, моҳи аввалои марта билети арзон ҳастай дорем. Шереметова Бохтар метавонед харидорӣ кунед. Ай 9300 рубл 9300 рубл метавонем билет биёбем аввалои марта, ё ки 8600 рублам 8500 8600 рублам хел метавонем билет бигирем аввалои моҳи марта. Бохтар Шереметова. Ай Бохтар ба Шереметова, яъне ки ай Тоҷикистон
омадан барда Айбухтар ба Шереметова 27 феврал. Ҳозир мебинем ака. 27 феврал Бухтар Шереметова 3400 рубл мешавад нархаш. Одинаев Дилшод ахирои моҳи марда Шереметова Бухтар. Шереметова Бухтар охирои март. Ҳозир багдаҷон. Охирои март, значит, Шереметова Бухтар 17600 рублей мешавад. Душанбе Питер чанд бошад? 15 март. Душанбе Питер 15 март. ҳозир багдар 15 март. خب 15 март. Душанбе Санкт-Петербург. бардори азиз, лайкҳоро бигзорен, хоҳиш мекунем. Дастгириҳо вақтҳои охир сустай. Лайкҳоро бимонед. Бародаро бидуроянд эфир паҳн шавад. Мақсад ҳама да уведомление равад эфир. Эфир кадесем эфирҳо дастгириҳо сус бародаро. Хоб Душанбе Санкт-Петербург 15 марда 27500 рубл бардар. Душанбе Питер. Раҳмат ака, худо баракати шуморо бардарҷон. Зинда бошен ака. Одинаев бардар. Тоҷикистон ватанам, саломат бошен. Душанбе Питер дидем бардар. Акаи Простой парень Душанбе Питер дидем. Ҳозир гап задем 27500 рубл мешавад нархи билет. Осия ва алейкум салом. 15 апрел чанд соат мешавад ай Москва ба Бухтар. Ҳозир мебинем апа. 15 апрелда 26800 рублей. ҳозир моҳи апрелда ҳамин хеле нарх навуш. Хай мумкин бо арзон мешавад. То вақта ки медонад нархҳо 1000 бор алиш мешавад. То вақта як рӯза чанд бора алиш мешавад нархи билет. ай саҳар то бегара 10 бор алиш мешавад. арзон мешавад, қимат мешавад, арзон мешавад, қимат мешавад. хулас ҳамин хеле бардорам. Некем озиражда ба ҳар ҳол билетҳои рафтан арзонтара, билетҳои омадан қимат. ай кулобам қимат, ай кулоб Дамадедов ёки Бухтар Шереметова ҳамаш қимат шидагиам бардоро. ина марҳамат кунед. Кароматулло ба 10 марта Москва Душанбе чанд сомон. 10 март бародар Москва. Так, ҳозир ба 10 март. Так, 10 март Москва Душанбе. ҳозир варианти ягон ҳама арзон шабинем ака. 10 март варианти арзон ай Внукова мешавад 12800 рублей нархи билет. 12800 рубл нархиш. Одиноки ва алейкум салом. Ака рӯзи 10 март Душанбе Дамадедов. Хоб Душанбе Дамадедов 10 март. Душанбе Дамадедов 10 март. Так. ҳозир як дақиқа баъд. Душанбе
Домодедов. Душанбе Домодедов. Так, нархи билет Душанбе Домодедов 27400 рублей мешад бародар. 27400 рублей. Даҳми марда Душанбе баъд Домодедов бародар. Маҳқул бошад. Паспортона рӯӣ мекунем бародари азиз, билетона мегирем. Электронни билет аст, дар WhatsApp рӯӣ мекунем сурати паспортона. Тамом бародаро, билетон оформид мешавад. Салом ака Питер, Душанбе чанд сум бошад? 15 март. Алейкум салом бародарҷон. Ай Питер ба Душанбе 15 март. 15 март рӯзи якдақиқа. Санкт-Петербург, Душанбе. Так. 15 март Уральская авиакомпания 22000 рублей. Рейси бегаҳ дорад 22000 рублей бародар. 5:20 мепарад аз Санкт-Петербург ба Душанбе. Икромҷон, Хуҷанд, Нижневартовск 13 март навистем бародар. 13 марта дар кора Хуҷанд, Нижневартовск. Нижневартовск 13 март. Прямой рейс. Прямой рейс бародарҷон мешавад рози якдақиқа. Прямой рейсш Хуҷанд ба Нижневартовск 13. Хоб 13 марта Хуҷанд ба Нижневартовск 17700 рубл мешад бародар. 13 марта. Фарух, ва алейкум салом. Шереметова Бухтар 28 феврал. Ҳама касаи кара дастгирӣ мекунем, лайкора мезанем. Раҳмат бародарҷон. Фарух 28 феврал Шереметова Бухтар. Рози якдақиқа. 28 феврал Шереметова Бухтар 11200 рубл мешад бародар. 11200 рублей. Якми мардам 11200. Сеюми марда 9300. Чороми мардам 9300 бародар. Ҳафтуми марда 9500 бародар. Хулас инамихе Шереметова Бухтар арзонтаре нисбат ба дигар аэропортҳоро. Бобош, саломат бошин. Бародари азиз, варианти арзон хай такрорам шавад. Боз ҳам мегем Шереметова Бухтар асай 9300, 9500 амхе вариантҳо метонем ки биёбем. Ҳами аввалои моҳи февралда. ҳар числоша гап задем бо каседа ки кадом числоида дар кора метонем дар WhatsApp нависем подробно
уҷа мебинем бо гап мезанем бардору нархша чӣ хешидеса хулас ина марҳамат кунед. 7 марда бардору Шеремет ва Бухтар 8600 рубл. Багаж дорад, ручной дорад, 10 кило багаж дорад, 20 кило багаж метавонем бигирем. Ҳамин рӯза нархҳо ҳамин рӯза дахл дорад. Раҷаби Саид ва алейкум салом бародар сози худо ра шикар акаш мо соз. Внука душанбе 2 март ич арзон шид. Внука душанбе 2 март ҳози як дақиқа. Агар арзон шида бошад гап мезанем. хоб внука душанбе не арзон нашидааст. 14100 рубл бародар. 2 марда 14100 рубл мешавад. Так ҳози 3 мартам бинем. 3 марда 12800 рубл мешавад. Акай Саид бародар. Идрисҷон алейкум салом. Бачаи оча билети 1 марта бинем гуфта душанбе Жуковский. Хоб душанбе ба Жуковский 1 март. Душанбе Жуковский 1 март. 34300 рубл бародар. 1 марда Уралский авиакомпанияса варианти арзону шамия бародар. Агар ки нархҳо маъқул бошад маромад дар WhatsApp муроҷиат кунед. 1 марда нархи навош ҳам хеле. Максим ва алейкум салом бародар. Созен худо ра шукр ака хел созе. 13 апреля чанд мешавад? Чӣ чанд мешавад бародар ҷон? Пурра нависен, савола додем бародар, пурра нависен. Чанд мешавад гуфтем, чист чанд мешавад? Чиро дар назар дорем шумо? мо намефаҳмем мехи шумо чиро гуфтесен, ки ҷоро гуфтесен бародар. нафаре ки нав эфир медироем бародари азиз хуш омадед. Авиакассаи онлайн астай. Марамат кинед, WhatsApp сохранит кинед. Ягон вақт билет дар кор шид. Мақсад ягон ҷо намероӣ, авиакасса кофта намегардӣ. WhatsApp да муроҷиат мекунед, билетона мегирем. Хай плюсҳои бисёр дорад бародаро. Возврат кардани боширам масалан дар WhatsApp менависед, возвратша мекунед ҷошта. Агар авиакассаи офлайн бигирем, маҷбур мешем ки агар ягон кортон бирояд, билета возврат кардан бошем, бо айҷа мезанем, то авиакасса мерем. Хай вақтон эконом мешавад. Ҳамин чиза дар назар дорем ки хубиш ҳамин дар плюсош бисёр ҳастанд. Хулоси гапам хеле. Ёки ягон хатогӣ мешавад бародаро, хатогӣ мешавад дар аэропорт. Агар ки ай касса харида бошем, то чӣ мекунем, мероем связ мекунем, чӣ мекунем, хеле вақт меравад. Салом алейкум ака. Москва душанбе гуфтиям. Москва душанбе 13 апреля. 13 апреля бародарҷон, Москва душанбе. Агар ки ҳозир мебинем варианти арзонша. Варианти арзонаш бародарҷон 19700 рубл. Аз Жуковский мешавад ба Душанбера. Хуб, внук вара мебинем бародар.
13 апрел. Айвонука бошад 20400 рубл мешад 13 апрел. бачаи оча картаи Тоҷикистон дорем, мо тоҷикӣ мегирем. Ҳастай бародарҷон. Картаи тоҷикиша меёбем, российскиша меёбем, ҳамаш ҳастай бародар, дорем ҳамаша. Дар ҳамин ватсап мо нависем, ҳамаш ҳастай. Ғолиб, салом алейкум ака, Самарқанд, Жуковский билет бинед 10 март. Алейкум салом бародар. Самарқанд ба Жуковский 10 март. Ай Самарқанд, Жуковский, бародарҷон, рейс неста. Внука мешавад дигар аэропортҳо ҳастаи, не ки маим Жуковский надорад. Жуковский бародар ай Ташкент ҳастай. Ё Ташкент Жуковский, ё Жуковский Ташкент, ҳамхи рейсҳо ҳастанд. Салом ака, Дамадедов Кулоб бинен ба 15 март. Хоб, Дамадедов Кулоб. Марда бародарҷон, озира шуда 15000 рубл нархш. Ҷуманазар Жуковский душанбе чансма 5 март. 5 март бародари азиз, 5 март душанбе, Жуковский душанбе, нархш 13000 рублей. озира шуда 13000 рублей. 15 март Дамадед Кулоба бинен. Дидем бародар кӯзи. Салом бародарҷон, созен хубен. Раҳмат Шерхон, шумо созен тинҷем бародар. Хуш омаден бародарҷоно. Дастгириам фаромӯш накунен, як дона лайкора бигзорен. Билети арзон Шереметова бухтар ҳастай моҳи марда. Марҳамат тарафҳои Тоҷикистон, касе ки билети арзон мекувад 9300 рубл, 9500 рубл, 8600 рубл моҳи аввалои марда метонем бигирем. хе билети арзон. ина марҳамат. Москва душанберам ҳастай. разницаш масала калон нестай. Внуква душанбе ҳастай 12800 рубл бародаром. Варианти мақсад Москва душанбе хешам ҳастай. Ё ки Жуковский душанбе 13000 рубл. Билетҳо ҳам қашидагия, нархошон ҳам хе арзон шидагия. озираш рафтанда. ҳай омадан қиматай. ҳамаи мо шумода маълума ҳамин чиз. баъд рейсҳои Тоҷикистон ҳам ҳаст бародаро. Душанбе Хуҷанд ё Хуҷанд Душанбе. ин рейсҳоро ҳам метонем бигирем. Сомонӣ қатирам метонем бигирем, российский қатирам сумаш фарқ надорад бародаро. Шумода чихе удобно бошад, ҳамухе ҳисоб када билета мегирем. ина марҳамат кинем бародаро. ина марҳамат кинем. Муҳаммадҷон Назаров Жуковский Хуҷанд 10 март. оз як деқа бардар. Жуковский Хуҷанд 10 март. 10 март дар Жуковский Хуҷанд 14000 рублей бардар. нархиш 14000 рублей. Шомил Амроев, салом ака, Самарқанд 15 марта бинен. Алейкум салом бародарҷон. Ай Москва Самарқанд ё ай Санкт-Петербург Самарқанд ё ай киҷо бародарҷон. Саволотуна пурра нависен, хоҳиш мекунем бародари азиз. хе саволотуна ранги чихе мегӯям, ранги хоҳидагӣ борем.
як ранги севера ки я таи ҷашн мегаз я таи пуштиш я таи пеш ҳам хеле саволтон дар назари ман ба монанди ҳамияи бардору. вақте ки менависен Самарқанд чанд ҳам картинкара ҳам хеле дар назартон фикр кинен ки ҳам хеле саволотуна пурра карда нависен кӯтоҳ пурра нависен бардору. Алибой ва алейкум салом брат 16 марда Шереметова Бухтар чанд сумай. хоб Шереметова Бухтар 16 марда эфир созай бардору. хоб 16 март Шереметова Бухтар рейс несте бародар 17 март мешад 7600 ана 15 марда бошад 12000 рублай бардор. 15 март агар бигирен ҳозир варианти нағз аст 12000 рубл. ин нарх ҳамин рӯза дахл дора бардор ҳамин шавда. ака салом алейкум раҳмат 5 марда дамади душанбе. расул ва алейкум салом бардор дамади душанбе 5 март 5 март дамади душанбе 14500 рубл бардор. рейси Сомон Айр аст. фирӯз бахшиш фирӯз гуфтам файзу баракат бидай номушам хел бародарам я сухани нағз нависиян ҳар шом мегӯяд ба худ бигӯ агар чӣ мардӣ ки имрӯз ба мардум чӣ хубӣ кардӣ. офарин барои хизмататон ҳамаи блогеро. саломат бошем бародарҷон. ака мо блогеро ба фикрам камтар хам гуфтем лаҳзои гуворо лавлава коштем бародарҷон. мо авиакасса аста мо авиакасса масалан билет чӣ мекунем блогер гуфтахмона чӣ кинем ман ба фикрам камтар хато мешавад. салом алейкум ака Москва Самарқанд 15 март 15 март Москва Самарқанд. хоб бародарҷон фаҳмидам. Москва Самарқанд 15 март. варианти бе багаж дорад бародарҷон 8000 рубл мешавад. 8000 рублей внуку аст Москва Самарқанд 8000 рубл. багаж қати бо камтар изменение аст бо камтар нархиш бозӣ мекунад. намарҳамат кинем. салом алейкум билет ай Питер душанбе 26 феврал чанд сумай. Питер душанбе 26 феврал. феврал до Санкт-Петербург Душанбе. хом 23000 рубл будааст нархиш. 23000 рублей 26 февраля. Так. 23000 рублей.
Санкт-Петербург. Аромат кин бардоҷону ҳаминҷа бошен саволотона тез додан гирен эфир 25 минут пас эфира ҷамъбаст мекунем. баъд метавонед баъди эфир дар WhatsApp саволотонатин ё ки билет хариданӣ бошед дар WhatsApp метавонед занг занед бо уҷа савол ҷавоб мекунем, суҳбат мекунем. душанбе Санкт-Петербург дар кадом числа билет ҳастай мегуфтем? душанбе Санкт-Петербург ҳар рӯза ҳастай? ҳар рӯза ҳастай рейс. ҳар рӯза рейс ҳастай. Agar chicken qiymat meشه با یا ارزان meشه چخیلی meشه مثلا agar kartı pul money farkı agar mümkün to abedora meشه چخیلی meشه همین 20 در ریس هسته вообще همین بعد обед дай бегah дай برای که رجیستراسیا همین 26 داد تمام میشه من باید برامدانم در کار ایروی وای میگم 26 داد. салому алейкум акая бурдига. билет нархш дига шиданаш мумкин ай ё арзон мешавад ё қимат мешавад. скорее всего қимат мешавад барои ки 26 аллака рӯзош наздик омадисай соатош наздик омадисай метавонад бо қимат шавад. рейс ҳастай 26 февралда. февралда рейс ҳастай баробар. шомил ҳамроҳев саломат бошед. сунат воҳидов салому алейкум ака 5 март жуковский душанбе ҳозир бародарҷон. алейкум салом. 5 март аз жуковский душанбе 13000 рубл якай сунат. уралский авиакомпания ҳастай 13000 рубл мешавад. рейсҳои рӯзонашай фақат бо бегайнаш 1200-300 рубл разница мекунад. рейсе ки бегаҳда мепарад шава яъне ки шава дар назар дорем 21:50 мепарад ҳамуш камтар фарқ мекунад. ина марҳамат кинем бародарҷоно. бародари азиз, рейсҳои арзон тарафи Тоҷикистон Шереметова Бохтар касе ки нав даромада бошад 9300-8600 рубл аввалои моҳи марда метавонем бигирем. ҳамин шабда фақат бардоро бод пага шаб мебинӣ ки 9000-аш 10000 шид ё ки 11000 шид хулас нарх метавонад бозӣ кунада. гап нест аgar буду я мебинем вазъият барои ки картадам сум нестай гап 23 чиканем ягон сум чиканем насиб дига бо занг мезанам. раҳмат барои гап зазанам. душанбе Санкт-Петербург як кӯдаки 5 сола
як 5 сола як одами калон. Шанбе, Санкт-Петербург. Так, 5 сола. Шанбе, Санкт-Петербург. 5 сола. Так. Март. Сейчас Азор был начинаться. Шанбе, Санкт-Петербург. бардоре ки нав дуромадесен хуш омадед. Марама саволотон бошад, саволотона пешниҳод кунед. касе меҳмон аст, хуш омадед бардори азиз. дар ҳамин канал ҳар рӯз эфир сар метем. ҳар бега нарх нави билета шумода гап мезанем. ҳар рӯзаш чӣ қадр мешавад нархоша. барои меҳмон бошем, подписатсия кунед, лайк монед, ана дастгирӣ кунед. ва ба тамоми ҷо билет дорем бардоро. электронный билет. киҷое ки мерен билет ҳастаи. тоҷикистон мерен, ӯзбекистон, қазоқистон, европа мерен, турсия, киҷое ки набошад билет ҳастаи бардоро. маромат кунем. Так, 12. Kim? Алло. Алло. Ва алейкум салом. Мебахши, ака номератон айва гирифтем то барои билет. Аҳа. Якта билети калон дар корайда тагудак да чанд симия ба рӯзои 28 числарада ягонта арзонтарш боша бо настар агар через пересадка ёки ки прамоя арзонтарда масал. Шумо дар WhatsApp нависен апаҷоз, мо дар эфирем, баъд эфир мебинем, майлаш? Майли. Хоб апаҷо, майлаш.
Бардорҷонон хуш омадед. Касе ки ҳозир омадисе марҳамат саволотон бошад оиди нарх нави билет пурсон кунед. дар эфир нархномаша гапто мезанем. Билети арзон тарафҳои Тоҷикистон ай Шереметова бохтар асай 9300 8600 намхи аввалои моҳи марда. 60,000 рубл ҳар монда чандин числа мақсад бо ягон нархои арзонтар неста якаҷон. Намарамат кинем. Акаҷон илтимос мара якта колоскада хушрӯ фаҳмонед. Ма омадум аймас ай Питер омадум паспорт кадам гаштарака ина пага паспорти ман тайёр меша ма бояд паспорт бигирам. Илтимос мара як колоскада фаҳмонед. Так. Душанбе, Санкт-Петербург. Варианти арзонтар агар ки шумо пурсиде се нафар вай ахирои моҳи март мешавад. Ай ҳам арзон шуда ҳамин моҳи март ахирош мешавад Душанбе, Санкт-Петербург. И то якум дуюм числора ҳамин арзонаш ҳамин ай 2 нафар як калони як 5 сола кӯдак да. бардори азиз ҳашт саволотона ҷавоб додем имрӯз. Эфира барвақта ҷамъбаст мекунем. 10 минут пас хушам 1 соат мешавад. насиб кардаги бошад пага бо эфир медуроем, суҳбат мекунем. раҳмат нафаре ки медуроен дастгирӣ мекунен, лайк мемонен. ҳазор раҳмат. мо миннатдор. худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда бардоро дар химорам дуо кунед.